дар ноҳияи Ашт ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои созандагӣ ва ободонӣ бо маром идома дорад. Бино ба иттилои масъулин, танҳо дар ҷамъияти деҳоти Ориён бунёду таъмир ва навсозии 86 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 100 иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст ва иҷроиши нақша беш аз 116% таъмин шудааст. дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, бунёди симхонаҳои иловагӣ, бинои мактабу кӯдакистонҳо, марказҳо ва бунгоҳҳои тиббӣ, дигар иншооти муҳим бо саҳми аҳолӣ ва соҳибкорон бунёд мегардад. соли 2024 дар деҳоти Ориён бо саҳми аҳоливу соҳибкорон 22 километр роҳҳо мунфарш гардида, дар соли равон ин ташаббуси созанда идома меёбад. нақша гирифтем ки зиёда аз 20 километр роҳҳои ҳудуди ҷомоатро имсол низ пурра мунфарш кунем. синфхонаи иловагӣ дар муассисаи рақами 1267-9 сохта ба истифода диҳем. 4 синфхонаи иловагӣ ҳозир дар арфаи анҷомёбӣ дар деҳаи соҳили Сир қарор дорад ки дар соли хониши нав бо пуррагӣ ба истифода диҳем. бо ташаббуси соҳибкорон, шахсони савоатпеша мосро барқарор кунем. ана чӣ хеле ки дидӣ истодед, мосро гашта барқарор кардем, болои мосро пурра мунфарш кардем. дар ҷамъияти деҳоти Ошобад дар баробари бунёди иншооти таъйиноташ гуногун ба масъалаи таъмиру мунфарш намудани роҳҳо таваҷҷӯҳи хуса равона шудааст. сокинон азм доранд ки дар корҳои ободониву созандагӣ бештар саҳм гузошта 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои арзанда истиқбол бигиранд. ба гуфти масъулин, дар айни ҳол 7 километр роҳи кӯчаҳо барои мунфаршкунӣ омода гардааст. сокинони деҳот бо шукргузорӣ мегӯянд ки рисолати ҳар фарди ватандӯст ин саҳм гузоштан дар ободии диёр аст. маврид ба зикр аст ки соли 2024 дар ноҳияи Ашт беш аз 180 километр роҳҳои мошингард, роҳҳои байни маҳал ва кӯчаҳо бо саҳми сокинону соҳибкорони ватандӯст мунфарш гарда буд. сокинону соҳибкорон дар асоси ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имсол ҳам нақша доранд ки дар корҳои ободониву созандагӣ, бахусус мунфарш намудани роҳу кӯчаҳои маҳал саҳми бештар гузоранд. ин тасмими сокинон дар деҳоти ноҳия ҳамовозӣ пайдо намуда, даҳҳо километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта навсозӣ ва пурра мунфарш мегардад. беҳтар шудани ҳолати роҳҳои мошингард боиси кам гардидани садамаҳои нақлиётӣ ва фароҳам гардидани бехатарии ҳаракат дар роҳҳо мегардад. гузориши Супиддини Шаҳобиддин, Аъзам Шарифӣ ва Музаффар Собирзода аз ноҳияи Ашт.